Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омаден ба канали мо. Чахеле ки мебинем берун беҳад ҳаво хушрӯ аст. Неке шамол ман бо курбаҳои берун бировардаги ҳастам офтобата, то ки ҳавои тоза гиранд гуфта. Инҷоҳо ҳамин аҳвол истодияд. Ман танҳо хонаҳои уборка кардисам. Вай гуфтам ки аввал хонаҳои уборка кунам гуфтум, баъд вай чӣ мегӯянд, баъд либосҳои ҳамаша утюг кунам гуфтум, баъд балкома пагоҳ насиб шавад агар ҳатман уборка мекунам. Имрӯз кӯдакҳо хонада рости гапшаб Нилуфар парто кард. Ишкамаш дар кардиста буд, як ду рӯз буд ки баъд имшаб безеб парто кардак. Ростига ба ҳам Салмон вообще намонда хоб рафтан. Ман хоб нарафтем. Мо ҳамин саати якним ёки дуи шаб гӯем спирта мурда. Саати ҳам якним ёки дуними шаб буд. Аниқ гӯем ба ёдам нестай. Бедор шудам то ҳамин саати то саати 6:30 мо амхел бедор будем. То Нилуфар ҳам хел парто кард. Бо Нилуфар камтар нағз шудак гӯем. Хобуш бурдак, бо Салмон бедор шудак. Хоб намерад инҷиқӣ кардак. Ба соат 6:30 шуд гӯем амхел дастимда ба хобаш бурдак. Ҳамин гӯем як соат, якним соат, 2 соат хоб рафтам гӯем. Тамом бо хестем. Садик нарафтан кӯдакҳо. Ман гуфтам биё хай Нилуфар ихе аҳвола, гуфтам хай наравад. Я бора гуфтам якта сиёвушам роӣ накунем гуфта. Амхел гӯем нахестаму хоб рафтем гӯем. Хай чанқа хо рафтем, ним соат хо рафтем, тамом. Ҳозир кӯдакҳо хонаданд. Вай кардамам, пилисоз кардестам, дӯстони азиз. Агар ки шумо хона ремонт кунену, устоҳо гӯянд ки масалан электрик дар кор нест, сантехник дар кор нест. Мо ҳамаша хидмат мекунем, ҳам ремонт мекунем, ҳам мани розеткаву свету хеле чизотон ҳам туғри мекунем ва ётонам сантехникам нағз. Бовар накунед дӯстони азиз, хубтараш ки ягон электрики дар ҳақиқат хуб бошад, ҳама чиро мефаҳмидагӣ бошад, биёд нормални соз кунад. Бовар кунед дӯстони азиз, мо ай ҳама розеткаҳои качествени қимат гирифтем, симои ай ҳама қимати нағзша гирифтем. Мо барои сантехника, барои ҳамин сими свету ҳам хеле чизо эконом накардем гӯем. Ай ҳама нағзша, ай ҳама качествениша гирифтем ки то ки ҳам хел парто накуна. Ҳатто ҳар як комнатая алоҳида автомат мондаги ҳастем. Мо манаи детский отдельный, зал отдельный, балкони калон, балкони майда отдельный, кухня отдельный, даже плита отдельный, холодильникаш отдельный, духовка отдельный, туалету ваннаю, манин коридор, ҳамаи ин отдельный ҳастай. Ман инҷода чихеле ки мебинем дӯстони азиз, ҳамаи ҳамин ва автомат ҳастай, ҳамаш отдельный ҳастай ки то ки амхали вайронкориё нашавад гӯем. Лекин ман намедонам вай устоҳо чӣ хел кардагӣ ҳастанд ки ҳамин плитара мемонӣ, розетка об мешавад. Далел куҷое ки ман плита намонам, розетка об мешавад. Чанд бор уҷо гӯем қариб ки ҳамаи ҳамин розеткаҳои мо айсар алиш кардаги ҳастем. Ҳамон розеткаҳое ки плита мондагиам қариб ки ҳамаша алиш кардаги ҳастем. ҳозир бо ҳамин пилисосам монда, пилисос кардисам, тақ мепартод. Ман намедонам барои чӣ. ҳама хеле дӯстони азиз, не ки умуман намефаҳмем ки барои чӣ розеткаҳо об мешавад. Чӣ хел вай кардаги ки розеткаҳо об мешавад. Як плита мондагида, як дона плита мемонем, тамом. Гӯи ки масалан кухни пухни хеле ино ҳама чизо ва ё куштагиям як плита ҳастай, пилисос мондестам, тамом. Умуман гирем вай сантехникашам отдельный тема ҳастай. Камудиҳои ремонт гӯем, вақте ки масалан чида аҳамият додан дар кор, вақте ки ремонт мекунӣ, чида бояд бисёртар эконом кардан дар кор нест. Ҳам хел барои ҳамин
агар ки гӯем ки ремонт карданӣ бошен хубтараш ки ҳама чизашо гӯем аҳамият ден. Ай ҳамин чизе масалан хеле люстраю абою дарою ҳамхеле чизо он қадар вай нестай гӯем масалан шарт ва зарур нестай. Аҳамият ден шумо ҳамон чизе ки кор мекунад дар ҳамон хона ҳамин электричество вай сантехника ва ҳатман треза яъне пластикаҳое ки трезаҳои пластик дарои пластикае ки мечаспонен ҳамашда аҳамият ден ва бо ҳатман аҳамият ден анамин дастаҳои дарда фасонишда аҳамият надиен качествои кор карданашда аҳамият ден дӯстони азиз аз ҳама чиз дар ҳичи анамин дасташ вай чӣ мегӯянд чизе ки бояд ки аҳамият додан дар кор ҳастай. Ана мехел дӯстони азиз ман равам дальше пилисоз кунум. Ман гуфтам камтар кати шумо суҳбат кунум то ки вай партофтанаша бас кунад. Ози айнҷа мекашам унҷа мебарам мемонам аки на партов плитаи хай кашида партофтум ки то ки парто накуна хай мебинем ша. Ман инҷа стирка мондаги ҳастам дӯстони азиз. Инҷа дар шӯрбоя гарм кардам. Ҷида ман ин вай шириниё чӣ буд номаш хеле ширинё беҳад ба мазза шудагӣ ҳастай. Торт хай тамом шуд. Ин нағз бинед то хушрӯ истодагӣ ҳастай. Ман ина холодильникда намондам. Ман хел даруни вайда контейнерда гирифта мондагӣ будам. Хушрӯ истодан ягон чи нашташна. Ози обед шудагӣ ҳастай. Вай кадистем обед кунем гуфтем берун офтобаки хушрӯ хонаҳоям маро пилисоз кардам порядок кардам тоза кардам. Нилуфар Салмон кажалашда Салмончик Салмон файрод дорад анҷа. Дӯстони азиз хеле ки мебинен плитаи нав анехтараш плитаи очамшино овардем мо. Вай плита ман фикр кардам ки вай сӯхтай вай ку намедонам сӯхтай шавҳарам гуфтам ки ама дарунаш об шудай розеткаҳо низ кор накардан. Ман розеткаҳо мондум ман ин плитаи овардем мондем кор накардан. Ман гирем хай кор накардан ин рафта овардан ҳозир ман гуфтам то пагаи хона ях мешад. Ман ҳамин рӯз плита киштагӣ буд ай обед то бегоҳа ман фикр кардам ки вай плита даргирон аст вай плита ҳам хеле карочи кор накардак. Хестум бинум хона хунук плита кор намекунанд. Шавҳарам гуфтам омадан сраза соз кардан ва чӣ мегӯянд ин розетка инҷода мондагӣ буданд. Ман гуфтам эхе пеши вай кати туалет кати сим нашавад гуфта баъд удалини си оварда ман эхе кардам ки ҷамъ как гӯем ва ё симо ман гирем ҳамин аҳвол розетка кор накардиста. Дӯстони азиз ман ошхона омадам ҷоя ҳамаҷоя порядок кардам кӯдакҳоя ҷобаҷо кунондум хоб раванд. Дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем. Рости гап Салмон инҷиқӣ кардиста намедонам гулӯҳош дар кардиста бошад ё ки чӣ хел намедонам нурафен додамша бегонӣ ба камтар ором шуд гӯем камтар спокойнӣ шуд гӯем. Ба фикрам шаби дароз намемонад бо хоб рафтан. Бегоҳӣ либосҳои ҳамаша утю кардам ҷобаҷо кардам навгӯем шудаму кӯдакҳои ба ҷобаҷо кардам. Манам хел дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем. Хайр дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен. Имрӯз намедонам ки ҳатто худам ки чӣ хел влог кардам барои ки ай пушти ҳамин кӯдакҳоя шаб Нилуфар зиқ кард бо Салмон ҳам хел бо ҳамин рӯз дароз умангем. Салмон вообще хушрӯ хорафтагӣ нестай фақат ман ҳам хел стресс гӯем нервни фақат ҳам хеле. Ана мехел дӯстони азиз хайр дар паноҳи худо бошед.